нафароне ки имрӯз сафар дорем худованд соқ саломат барем бирасем. тоҷики худмона фреб кардаста видео мекунанд, худшона нишон наметаҳанд. шумо намебинед ки киян, чиян, ай киҷоҳанд. ҳола мепартоем ба мега бира автовокзал мебиёем, ҷо нест. бисёриё ҳамхе мешаванд, бисёриё машинико арзон 4000 гуфта, тоҷико занг мезананд мега мора 4000 гуфтанд. мераванд автобус нест. 4000 ҳам пулай. ба ҳамин хотир эҳтиёт бошед. нафароне ки аэройгона авиа мегиранд, ин официални авиакасса шумо 2000 мепартоем, ман ҳар як кадоми тира дар база қайд мекунам. баъзеҳо кадмое ки живой мебиёен, офис ҳастай дар бозори Садовод, корпус А5 входа. мебиён ам хеле билетдорам ҳастанд. нафароне ки омада буданд бозори Садовод, анам хеле билет доранд. бениҳоят зиёд автобусое буд ки ай Узбекистон, ай Қазоқистон, ай дигар ҷоҳо частниё буданд, ҳозир нестанд. кадом автобусое ки кор мекунанд, ҳамаш прямой рейс мешаванд, ҳамаш ҷавобу савол. 6 нафар аэройгонаҳои душанбе гирифтагай, ягон сум шумо наметем бародаро. мебаранд сапровождающиё ҳастай тоҷиканд. дигар миллатҳо буданд, ҳамара бировардан тоҷикои худмон кор мекунанд. мебаранд шуморо свор мекунанд, роҳӣ мекунанд. нафарое ки дигар касое ки гирифтагӣ будем, хуҷанд прямой рейс. водитело жалоб мекунанд, нос туф накунем бародаро. барое ки якдигарта халал мерасонен, мусор напартоен. Қазоқистонда агар як пакета шумо партофтен қапидантон, камеро фиксироват мекунад, 10000 ҷарима мекунанд. шумора баъд автобуса. ба ҳамин хотир тозагӣ гарави саломатӣ, эҳтироми калоно бачаҳо ёш. границада кадмое ки якум бора автобуса мерен, ҳар як границада сумкаҳотона лента мегзаронед. бо наравен дар оҷа ки ранги самолёт хеле ҳамин 4 соат мепарад, дар Тоҷикистон хеле нест автобус. ба кадом хотир морам ай гап мезананд ай боло ки нархора қимат 25-26 000 билети самолёт буд. но мо кӯшиш кардем ки билети автобуса набардоранд, ки то нафарое ки пеш ай иди қурбон мехоҳанд зану фарзандошона бинанд, падару модароро бибинанд, ба нархи дастрас бирем бирасем. ва эҳтиромона хоҳиш мекунем ки кадмое ки майнӯшӣ мекунен, бародарои азиз, ҳамин кора раи сафар даен накунем. бениҳоят зиёд мешавад. нафарое ки пива мехӯрен, арақ мехӯрен, демократия гуфта озодия медонам. ман ягон лични жизни, ягон шумо дахл мисол дахолат намекунам. но автобуса кӯдакои майдаҳай, автобуса одамои калонсолай. якдигара дар границаҳо дастгирӣ кунем. як нафара дидем, зуруш намераса сумкаша бардошта, мо пешакӣ мегӯем ки ҳамуқа багаже бигӣ ки зуруд бираса. пеш ай ид баъзеҳо бисёр сумкаҳои вазбин гирифтагианд, шояд тӯҳфа гирифтагӣ бошанд. ба ҳамин хотир дастгирӣ кунем. модарора, хоҳарора, кӯдакои майдара, одамои калонсола, то ки ба мушкилӣ дар якҷоягӣ, сарҷамъӣ, бародарӣ, баробарӣ чӣ мушкилие ки мешавад, пуртоқат шавем барои ин автобусай, техникаҳай. як ҷода бисёр местен, як ҷода кам местен. баъд ҳар як барои як нафар мисол як ҳамин гиҷоида ки меса ҳоҷатхона рафтанем, буфурӯем бирен ҳоҷатхонатона ки мисол барои як одам дар ҳар як ним соат пас маън намекунад автобус. мумкин нестай. ҷои махсуса фақат автобуса мумкина истодан. барои як остановкае ки риоя намекунад, штрафуш 30000 аст. ба ҳамин хотир ҳурмати эҳтироми якдигара нигоҳ кунен. ва бо як бор дига мерасонам ки нафарое ки канали ройгонаро тамошо мекунен, агар кадмое ки занг зада буден, ягон безеб гап зада бошем, ягон ҷавоби шумо да маъқул нашида боша дода бошем, бахшиш мепурсем ва кӯшиш мекунем рӯз то рӯз ки хубтару бештар бигардонем шароитҳоро. ай соли гузашта ман кору фаъолият мекунем дар ҳамин ширкати Хуҷанд Транссервис ва чандин автобусҳоро бировардем, ба хотире ки мардум азоб кашиданд. мардум азоб кашидан, жалоб кардан, мо кора напартофтему бигрезему, ба ҳама мушкилиҳо сабру тоқат кардем ва рӯз то рӯз кӯшиш кардастем ки автобусҳои Тоҷикистон худаш хизматрасонӣ кунад. чӣ мушкилие мешава намешава, вақте ки шофёрҳо худшон тоҷик бошанд, шумо ба забони худтон гап мезанем. мо мардума фақат якдигар мефаҳмем, дигар ягон миллат моро намефаҳмад. культура, рафтори мо дигаҳай. бачаҳои мо мисол баъзеҳо хундарҷӯшанд, мисол тоқати як гапи баланди як калонсола надоранд. ба ҳамин хотир бо як бори дига мегӯям ки ҳурмати эҳтиром шофёрҳо мисол зарулиёман
бисёртар асабиянд ба ҳамин хотир ором чӣ саволое дорем оромӣ қатъи ҷанҷол нашава ки ҷояда манъ мекунад ки ҷоя мусор накунем пива арақхӯрӣ накунем то ки соҳу саломат бирем бирасем. ягон саволое ки боша ҷавоб надода бошум ё ки дар бораи ягон чиз дигар нагуфта бошум канали Ройгона авиада шумо метавонед дар комментариҳо нависед. иншаллоҳ ягон корое ки шумо дар раҳ меренед ягон ҷо маъқул намешава мушкилиҳо мешава менависем ман ҳамаш да кор мекунем шабу рӯз хонестем нигоҳ мекунем ки чӣ хел ки ҳамин мардуми камбизоате ки самолёт 20-30 ҳазор мешава ҳамун пуле ки меҳнат мекунад натияву бара қатъи фарзандош расход кунам ва як ширинӣ як патинка як ё ки падар модараш як хизмати хуб кунад арзонай ба ҳамин хотир шуморам ба назар бигирен техника ҳай ҳар хел мушкилиҳо шиданаш мумкинай пуртоқат бошен рес прямой рес ҳай ҷавоби саволаш қатъи ман хидмат нишон метавам ранги дигар рекламщико баҷо намекунам ҷавоби савол дорам то гостиницаи эҳсона мебарам мерасонатон 6 нафаре ки душанбе гуфтагӣ гирифтагии канали Ройгона авиа ҳастай сапровождающий мебара равонтон мекуна ягон сум наметен роҳи сафед худованд нигаҳбонтон боша боқӣ дар амони худо. имрӯз реси хуҷанд прямой рес ай автовокзали Котельники догу бошен ки мардум раванд соҳ саломат бирасанд дар Тоҷикистон ва ҳар ҳафта ногуфта намона ки ресо мешава рӯзи сешанбе ҷумъа аз автовокзали Котельники ба хатсайри хуҷанд душанбе рақамое ки закрепит мекунем дар комментария занг мезанед пешаки ҷои хитона бронировать мекунем ки ранги дигарон мебинед соҳ саломат ҷои хитон ҳастай беташвиш ва фирефтаи дигар мошеннико нашен озод мана чӣ хеле ки мебинед закрепит мекунем комментарияда фақат ҳамин номерҳо официальни номерҳои Ройгона авиа. Понимаете, таджикский народ – великий народ. Мало кто знает его историю как следует, да? Все думают, вот гастарбайтер здесь работает. Вы сейчас удивитесь, но таджикский народ – это имперская нация. Да-да, я не оговорился. У нее величайшая история. Понимаете, таджикский народ – это великий народ. Мало кто знает его историю как следует, да? Все думают, вот гастарбайтер здесь работает. Вы сейчас удивитесь, но таджикский народ – это имперская нация. Да-да, я не оговорился. У нее величайшая история. Понимаете, таджикский народ – это великий народ. Мало кто знает его историю как следует, да? Все думают, вот гастарбайтер здесь работает. Вы сейчас удивитесь, но таджикский народ – это имперская нация. Да-да, я не оговорился. У нее величайшая история. Понимаете, таджикский народ – это великий народ. Мало кто знает его историю как следует, да? Все думают, вот гастарбайтер здесь работает. Вы сейчас удивитесь, но таджикский народ – это имперская нация. Да-да, я не оговорился. У нее величайшая история. Понимаете, таджикский народ – это великий народ. Мало кто знает его историю как следует, да? Все думают, вот гастарбайтер здесь работает. Вы сейчас удивитесь, но таджикский народ – это имперская нация.